чаро мардҳо дӯстдорӣ намекунанд? Ин албатта ки як сабаб не, якчанд сабабҳо дорад ва аз ҳама саволи зиёде ки ба ман медиҳанд хонумҳо ин аст ки апаҷон мо намедонам 2 сол, 10 сол, 20 сол шуд зиндагӣ мекунем, вале ҳеҷ гоҳ марди ман ба ман суханҳои хуб намегӯяд, маро дӯстдорӣ намекунад. Сабабаш дар чист? Яке аз сабабҳои асосии он ки мардҳо дар ҷомеаи мо занҳошонро дӯстдорӣ намекунанд ё хело кам мекунанд ин аст ки хела метарсанд аз оне ки ба онҳо лақаби занкалонӣ медиҳанд. Бале, лақаби занкалонӣ барои он ки изҳори ишқу муҳаббат ҳамчун як заифӣ қабул мешавад. Гӯё ки ин мард аз занаш метарсад, падкаблучник ҳаст, барои ҳамин ин қадар ба ақидаи хушомад мезанад. Вале дар асл ин хел нест. Ва дигар сабабаш ин аст ки мардҳо метарсанд ки агар зиёд дӯстдорӣ кунанд, меҳру муҳаббаташонро нишон диҳанд, зан болои сарашон мебарояд. Онҳо воқеан занкалон мешаванд, дигар занҳо онҳоро писанд намекунанд. Барои ҳамин яъне ҳамихел фикр мекунанд ки хай ина мо зиндагӣ дорем ку. Ман як 25 сол пеш гуфта будам таки дӯст медорам. Агар ягон чи иваз шавад, ман ҳатман хабар медиҳам. Ҳеҷ иваз шудагӣ нест. Барои ҳамин яъне нишон намедиҳанд ва фикр мекунанд ки зан ҳам ниёз надорад. Вале ин хел нест. Зан хела ниёз дорад ба гапҳои хуш шунидан аз тарафи шавҳар.